ассалому алайкум дӯстони азизам, касач хелен созен хубе, саломатиётон хубе, вақтотон хушай. имрӯз 6 июни 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 134 сомонӣ. дар имрӯза видео мошини Toyota Camry 5 астаи ҳамфурӯши амалишӣ, замини арзон астаи дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, замин астаи дар шаҳри Бохтар, вагони фурӯшӣ астаи дута комната дора. Якадай шаҳр Душанбе квартира дар кӯраи Тучансма дар кӯраи дар ҳам видео гап мезанам. Хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Данғара, ноҳияи Фархор, ноҳияи Файзобод, шаҳри Душанбе ва ноҳияи Рудакӣ. Квартираҳои арзон камтар рӯй кардаган квартира астаи дар шаҳри Ваҳдат. Хизиқи видео ҳамие ки як вагонаи 16000 сомон, хонаи заминӣ астаи 50000 сомон, як комната квартира астаи 140000 сомон. бардури ғарибон, шумо метавонед ки як вагонаи 119000 рубл бихарин, хонаи заминӣ астаи 373000 рубл ва як комната квартира 1,44000 рублай. ва дигар чизои арзонам рӯй кардаган. видеоам зора ба қизиқ тоғиша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумода маъқул мешава. мисли ҳар вақте дона лайкира бижихен. касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен, дар канал подписатсия кунен. шерӯи нар мирим акуз дӯста. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дустон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, бачааш ки дорам ора сар мекуна, ҳамаи видеоҳои ма дар хонаҳои арзон бисёр ай, не ки бардруи азиз ҳами видеода хонаҳои арзонтар бо бисёртар рӯй кардаган. видеои имрӯзаро тоғиша тамошо кунем. бачааш ки дор навора сар мекуна. срочна вагони фурӯшӣ, дута комната дора, ремонти дарунаш чоткия мега, медрои зиндагӣ мекунӣ, симои светш кашидагия, анадар трезоош ҳастай мега. адрес бардро шаҳри Кӯлоб, дарини мошинбозори Кӯлоб даҳай. нарша мега ки 16000 сомонӣ. касе харидор бошем бардруи азиз занг бизанем, бигем ки номероро ай канали Саудотиҷи гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана ки бардруи азиз мегзарем ба диюм эълони имрӯза. як хонаи арзони дига барои шуморо реклама мекунам. бо диққат мара гӯш кунен, телевизора пастар кунен. хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши мошинбозори Навда, пеши мошинои Портерда. касе мошинои ана мошинбозори Душанбе рафтагиай, ана Портероро савдо мекунанд ку бардруи азиз. ана ҳами хона пеши ҳаму ана мошинбозори Портеро дай. дӯстони азиз, хулоса фаҳмиден, 2 сотиқ заминаи ду дар хона кардагӣ, бания кухни дар друншай, ремонташ пад абой, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатоша 100%, то сертификата дора шеринар, бе ташвиш. гирди хона маҳкам кардагӣ, ҳоҷатхонаш бериндай, нарша бардруи азизам 200,000 сомонӣ мега. хел нархи арзонда бовар кунен. 200,000 сомон. касе харидор бошем бардруи азиз занг бизанем, бигем ки номероро ҳами канали Саудотиҷи гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. номерои поёнгиш имо ватсапам дора. бардруи азиз, форатон ки ҳами подписчикои Саудотиҷи, ҳами форатон ки подписчикои канали бачаи ачкидор миллион шава, як дона лайки бепула бижихем ва касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. шерӯи нар подписатсия. ва агар он ка замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш боша, чизе ки барои фурӯш боша, нами рақамҳои дестем бардруи азиз дар ватсап шурӯъ кунем ва барои харидорора рекламаи киногиш мекунам ардагорӣ. дӯстони азиз, баъди ҳамин реклама бо хонаҳои бепули арзонак да мегзарем. дӯстони азиз, компания яке Бозоралӣ ва компания яке назараш мо да тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, ай ҷое ки мисолан бародарода удобния мераванд, ай ҳамҷа шуморо мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меёрам бардруи азиз. мошиношон ачхеле ки дидесен дар видео, мошиношон мошинои беҳтарин ай. я мошин ду мошин надорам бардруи азиз, я 3-4 мошин дорам бардруи азиз. чӣ мошине ки мисол дилтон мекаша, ҳамун қати мерена миен иншоалло. нарх навоша гуфта ки 7500 рубл бугу. агар бародар ҳози занг бизанӣ, бигӯ ки номероро ай канали Саудотиҷи гирифтам, ту да бо скидка мекуна. 7500 рубл даётон бигирен.
бардрои азиз хаста набошед. мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. шери нарам лайка ҷиқиди як бор дига деёдет биёрум бо аёдет набуромада боша. лайка биҷиқ ана урӯз дар ватсапам навис ки ана ягака навис ки мада ана квартира дар корай. ина оз бардрои азиз ҳамура гап мезанам гӯш кунед ки чӣ гуфтагиай. ягака дар шаҳри душанбе доми навастройка дукомната квартира дар корай ай 100,000 то 250,000 сомона боша мешава. суммаш таппа тайёрай. ремонташ коробка ҳам боша мешава. касе ки бардрои азиз ҳамхели вариант дошта бошен ҳами якада занг бизанен. ай 100,000 то 250,000 сомона квартира мехара ай шаҳри душанбе. ремонташ коробкарам боша мешава. чӣ хеле гуфтам. номерои телефонаш номерои расияше ватсапам дора. медонам ки подписчикои ҷуни ширинда ана замини арзонам дар корай. бисёр вақт мисол хона да бародаро зур шона мераса замин мехаранд. ина бардрои азиз я замини арзона барои шуморо гап мезанам. бо диққат гӯш кунем. замини ифчи қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини балхӣ. касе ки ноҳияи ҷолдини балхира намедона и пешина номаш калхозобод буд. ҳозир ҷолдини балхиш кардагия номша. хоб 10 сотиқ заминаи 4 дархона кухни баня фундаментуш рехтагӣ ай район мега 3 километр дур. аймин ноҳияи ҷолдини балхи ай район 3 километр дур пеши мактаби 10 дай. касе ки мактаби 10 хондагия бига ки ма муҷаём ма медонам амҷора дар комментария бинависен. ана бардрои азизам ову свет дора мега мегзарониш тамом. нархша арзон айне ки нархша мега ки 130,000 сомонӣ бигӯ. 10 сотиқ замин 4 дархона кухни баня хати фундаментош рехтагӣ ай район бардрои азиз 3 километр дур. нархиш 130,000 сомонӣ. номерои тоҷикистон шамастай номерои расияшда ватсапам дора. бардрои азиз хай ана чанд қа маълумот ма да гуфтагия ҳамура гуфтам. бо шумо да мисол маълумоти ана иловагӣ дар кор боша маълумоти бештар дар кор боша занг мезанед қатъиам яка маслиҳат мекунем. срочни айне ки Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардрои азизам мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. хоҳиш мекунам ҳами видеода лайк биҷиқен ва ҳам видеоро падилӣ сакнен ки ҳами хонаи десем бардрои азиз беҳад варианти зур гуфтесай. хонаи фиши қарор дорад дар ноҳияи фархор ҷамоати зафар қишлоқи чоргил. 12 сотиқ заминаи се дархона кардагӣ ремонти хона замонавӣ ва ба дараҷаи олӣ шай. овсвеч мега ҳаста ҳуҷҷатҳо 100%. берини хона да ошхона баня ҳоҷатхона анҷомхона ва оғали детаҷа дора. гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза часпондагӣ пеши хона да магазин доштаи. нарша бардрои азизам 170,000 сомонӣ мега арзон мешава. алишам мешава ба хона дар шаҳри душанбе болоиш пул метам. ва соҳиби хона гуфтагия ки ягон одами семени боша бепул бидроя ҳами хона да зиндагӣ куна. маълумотша дар бар экран нависагим бардрои азиз. наршам гуфтам ана ягон одами семени ягон одами соз боша бепул бидроя ҳами хона да зиндагӣ куна. бардрои азиз мегзарем ба шашум эълони имрӯза. хаста набошен. ана як замини арзони дигара гап мезанам ай шаҳри бохтар яъне ки қирғани пешина. бо диққат гӯш кунед. замини фиши қарор дорад дар шаҳри бохтар совхози файзалӣ шӯъбаи дуюм кӯчаи шомуродов ай шаҳр 3 километр дур ай. 4 сотиқ заминаи ҳуҷҷати хариди фурӯш дора дар беҳтарин ҷой ҷойгир аст мега дар назди замин ариқи ов наздик будай ва свечам ҳастай. ана қариби ҳами замин да бардрои азиз мактаби 21 ҳам наздик будай. маршруткаҳо то ҳами ана пеши замина мерафтиянд. маршруткаҳои нами пеши бозорай ку бардрои азиз то ҳами пеши замина мерафтай. нарша мега ки 100,000 сомонӣ арзон мешава ва ба ягон мошини созам боша иваз мекуна мега. бардрои азиз мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. бовар ки мошина мебинӣ агар мошини опел дошта бошӣ ин мошини опелта аёдат мебурорида вақти раҳай кунӣ. бо диққат гӯш кунен маълумотша гап мезанам мошинча тупайда.
ماشین فروشی تویوتا کمری 5 سالی برآمدش 2017 های بچه 2017 هم سال سودش بوریش بنزین موتورش 2.5 انا без راست تماش کرد بردروی عزیز حالت ماشین بهترینه ماشین یگان کمبودی نداره میگه با گارانتیش میفروشم انا بردروی عزیز نرخش 125,000 سومان میگه ارزان میشوه علی شامه شوه با کوارتیر در شهر بختر یا شهر دوشنبه بالایی امی مثال امی ماشین میته بالاییش 80-100,000 میته میگه یگان کوارتیر باشه ای شهر بختر یا شهر دوشنبه با دقت گوش کردین بردروی عزیز نرخی ماشین 125,000 سومان پول قطعی اگر کوارتیر باشه ای شهر دوشنبه و شهر بختر بالایی 80-100,000 سومان دیگه میته میگه معلومات در بر اکران نویسگیم زنگ زدم مصلحت کنید شعری نر میگذاریم به 8 اعلان امروزه انا با دقت گوش کنین خانه دشن قرار داره در ناحیه دنگرق قشلاق جرتپه ایره کلان 400 متر دور بوده گوش کردین بردروی عزیز ناحیه دنگرق قشلاق جرتپه ایره کلان 400 متر دور خانه جای زور داینه کی 6 سوتیق زمینه آبشی 5 در خانه کردگی ده خانه قطعی کلدار و بانیش ریمون کردگی مدروی زندگی میکنی اوسویچ میگه هسته اوجاتور 100% گرد خانه محکم کردگی دروازه چسباندگی برنی خانه ده کوخنی علاو خانه انجام خانه اوغل حاجت خانه داشته نقش بردروی عزیزم 260,000 سومانی میگه کسی خریدار باشین با ارزان میشوه نمره تلفنی بالاگیش مگافون لایف داره نمره پایانگیش ایمو واتساپ داره بردروی عزیز نمره رسیش ای مرحمت کسی در خانه در کار ناحیه دنگره زنگ زده مصلحت کنین بچه چم خیلی کافه تلخ بزه که با فکرم خواب بردی سای میگذاریم با یک خانه ارزانی زور باور که نرخش زور ایده خانه دشن قرار داره در ناحیه فیض‌آباد 8 سوتیق زمینه ده در خانه کردگی ремонташ коробка бардруи азиз без ремонта хеле мисол кам ремонтча кардагиай ана ноҳияи файзобода 5 сотиқ д дар хона ана соҳиби хона мега ки арзон мешава алишам мешава ба ягон мошин нархш бардруи азизам чӣ хеле ки дар бар экран навистагиам 50,000 сомонӣ 50,000 сомон арзон мешава ягон мошинам боша алиш мекунам мега خریداری انیق زنگ زدم مصلحت کنی ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз мегзарем ба як квартираи арзони дига бо диққат мара гӯш кунен квартираи десен қарор дора дар шаҳри ваҳдат як хонага квартира дар 6 этаж қарор дора 37 квадратни метрай дом новостройка квартира без ремонт коробка соҳиби квартира маълумот додагия ки дом новостройка тарафи табрез ана коробкаи холиай мега дом тайёрай метонен ки хонара бихарена ремонта сар кунен бидроен зиндагӣ кунен ягон мошин боша алиш мекуна мега нархиш 140,000 сомонӣ арзон мекуна намекуна навистагӣ нест бардруи азиз 140,000 сомон мошин қатъиам алиш мекадай харидори аниқ занг зада маслиҳат кунен Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. خیرم خیلی بچه چه تنجی اخی دیگه ای زنده باشی بردروی عزیزی با نواری خانه های فروشی امروزه از کجایی که ماشین از کجایی که زمین از کجایی که خانه های زمینکی از کجایی که کوارتیرهای فروشی روی کردن حرکت کردم برای شما را نرخ نواشا گفتم فکر میکنم که خیلی نرخهای زور بودن شیرینر خیلی که معقول شید نشید برای دستگیری کردن کانال بچه اچکیدار همو یاد دانه لایکی به پلا شلبان قطی بزنین که تلفن تون شیشکه شوه شوخی میکنم شیروی نر کم شوخی میکنم که انا بسیاری بردرو همی ویدیوهای مرا تماشا کنه کمی هم باشه حلاوت برده بردروی عزیز نسترنی باشه کم شوخی میکنم نسترنی نباشه پراموی گپ زده میرم ای بود نواری انا امروزه دوستانی عزیز از کجایی که خیر روی کردن حرکت کردم موندم از کجایی که انا نموندم خانه زمین کوارتیره بفهمین که ای همو جو ما دروی نکرده سن شیروی نر ای کی جایی که مثال ما درویی کردن حرکت کردم реклама کردم برای هم بردروی عزیز کانال را подписаться کنین زنگولچه را در بالاگی مونین ویدیوهای ما شما در رفتن میگیره ان شاء الله که ای کی جایی که مثال خونه زمین کوارتیرتون در کره مثال شهر دوشنبه شهر بختر یا شهر ایسار شهر وحدت ای شهر مثال ای لوبوی جدا از کی جایی که در کرهتون подписаться کنین زنگولچه را بالاگی دامونین مثال همین یه روز پس ما ویدیوهای نو پرفتیسم ای همو جای گفتگیتون
бардоро меовенда барои он подписатсия кунед. ана хоҳиш мекунам лайкҳоро бижиқем ва дар комментара бинависем ки Саудутиҷи беҳтарин видео ё бинависем ки Саудутиҷи ачкиёта прокат наметӣ. инам хеле бардои азиз хая ки 5 звезда раётон аброрен.